Assalomu alaykum barodaroни aziz. Хоҳиши ман ҳамея ки бародаро биё ҷамъ шем. Ҳамон бародаре ки журналист аст ва такси аст, ҳимоят аз ӯ кунем бародаро. Ҳама биё якҷоя шавем. хуб мардумро бихезонем то кай ин азобу зулм дар сари мо мешавад. Ман аз шаҳри Москва, аз ноҳияи ҳисор ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки биё бархезем. Агар ҳама хел рафтан гирад, ба фикрам ки 7 сол пас мо ҳама дар ҳар шаҳр мемонем. Ва ҳаминро гуфтаниям ки ҷаноби олиро гап занем ки суратчаи пеши хонаи мо бигира. Муомалӣ 2 рӯз пеш аз дунё гузашт дар вақти бесветӣ. аз сурати ҷаноби олӣ тарсида аз дунё гузашт. хоҳиш мекунам ин видеоро паҳн кунед, то ки ҳама мардум бинанд ки чӣ зулм дорем мо. боқиё дар амони худованд меспорам.